дар аэропорти Домодедово қарор дорем. И бародар бигем ай душанбе Домодедово билет гирифтагӣ буд. Ҳозир фаромад ва вазъиятам мепурсем ки чӣ хелай. Бигем ки 10 самолёт фаромада. Ҳозир агар хато накунам соат 10:50. Салому алейкум бародар. Ва алейкум ассалом ака дӯстиҷи. Хуби тенҷӣ? Аҳмад ака шинохтимон, тамошо мекардӣ? Мо видео така тамошо мекардем. Зинда боша акаҷон. Ҳозир омадем, соҳ саломат расидем. Бигем ки акаҷон ҳозир омадем, дар муддати 50 минут баромадем. Чӣ хел буд дар дарун вазъият? Бовар ки ба фикри ман 50 минут танашидам, ним соат мо омадем, қатори мо да 10-12 нафар будем. хем ба фикр мекардам 10-12 нафар якта деташ ба назарам ки ҳамин ягон чӣ доштан ки мақсад амора дигар утоқ бурдан. Як бори дига ай тафтишгузаронӣ бурдан. Ай тафтишгузаронӣ бурдан. Мақсад мара шахсан пурсидан чӣ да омадӣ? Гуфтам кор да омадагим. Дар куҷо кор мекунӣ? Ҷои кор ман гуфтам. Тамом дига. Яъне бигем ранги аэропорти фунук ване ки як самолёта ман кунана ҳамара ай тафтиш гузаронам у хел набудина. Акростига ман аму аэропорта ку набудам акад боне ки мақсад ин ҳозир ман чизе ки дидам чӣ кардам ҳамда. Бигем фаромаден аделна кардан шуморо барои ки гуфтан ки қатор да будем ҳар як мақсад амо да интризада аделна дар пеши таможни контрол баромадан да. Бале. Мақсад амо ҳар қатори маҳмиятам ҳар қатори якта дутара то биромадани мара ки ман ним соат анҷо будам бора бо адени тафтиш кардам. Мардуме ки ай Тоҷикистон меомадан самолёт чӣ буд? Пур буд ё камтар? Самолёт дар Somon Air мо росига билет гирифтем. Беҳтарин шароитош қатӣ. Удобствоаш хубтар ай. Беҳтарин мақсад ғизо, чой, об, ҳама тарафа муомилаи хуб доранд. Бисёр наваз. Самолётҳошам самолётҳои хубай. Баъд гуфтен маҷлис кардан барои нафарҳое ки маҷлис кардан. Амо шуғли аҳолӣ амо муҳоҷират буд. Ай муҳоҷират буд. Ҳамо гап задан ки мақсад ҳамо одамое ки паспортошон агар срокшон ай 1 сол кам бошад ё 1 сол бошад, ҳатто 1 сол гуфт, ҳамо одамора гуфт мумкине ки гардонанд. алиш кунам баъдан биёям барои ки патентам наметавонам гуфта. Мақсад ки мега анхе гап гуфт ки мумкине бигзарад, мумкине ки бигардонанд. Мақсад 50-50. Бале. Айни замон ҳар хел ҳолатҳо шудааст. Да ки ман хидматнами мардум меомадагиро мепурсам. Ҳолате мешавад ки документ кардагиай мерава ватан, меоя мегардонад. Ҳолате мешавад ки документ надоранд, меоян мегзаранд. Ё ки бе документша мегардонанд, документдориш мегзара, ҳеҷ чӣ гуфтан наметавонем мардумда. Дигар мегӯям ҳозир як кас пеша ма бад қаторда ҳама одам гуфт ки ма 12 сола 13 сола ме ҳамаги ду бор мақсад ҳуҷҷат кардем. Хай гузашта. Хали ҳолатҳош намедонам гу кадом времашта кардем. Мақсад ин сол кадом солои гузашта кадом гу. Хай гузаштам одам пеша ма ҳамига мара гуфту. Агар рост гуфта боша гузашта. Ягон проблема нашид. ҳама хел вазъият бигем, ҳама хел аҳвол. Бо хай мардум худаш хулоса бурора тавсия наметем айни замон. Бош бачаҳо мақсад ягон чӣ надорам, лекин ман ҳама ҳозир ки ним соат ки мақсад гузаштам, ҳама чиза ман айнан баён кардам. Бале. Мешава ҳолатҳое ки мегардонанд. Пеш омада будена ака? Ма як 3 бор дига омадам. И хеле бад набуд охи. Не, оромтар буд. Бале. Ама ҳозирам да назарам ягон майда мада чӣ нашида. Ягон камбудӣ нашида. Ама гу куҷо мерай гу, чикор мекунӣ гу. Тамом работа гуфтам. ҷавоб дод ромамон. Беҳтарин акаҷон, раҳмат барои маълумот додан ки бигем бародаре ки нав баромадем. Миннатдорам.